HD تقدیم میکند. بلکلیست کلان بادیک خیساکی من نصیبت نبوده دل را با ای دیگه کس بدای برای کی خیرساک های فایت دا خیرساک های فایت تو Саптиовоз از студияи Best Rap Stars Records. оли бугу бозӣ бидай и қасоли набинид ба кала бигӣ ноодам туюд набид маҷбурӣ боши чава акаҷон то нисти ма бахил нестам неки ай рӯзи бурдагӣ то зира бахил нестам мард бояд марда фама бигӣ дастаи дасташ хирсаке ки харидам ба гиря битам да дастиш туюд муборак шава бугум бевафои ма чӣ ба тарки ма кардӣ да чӣ буд хатои ма да ишқ баҳо дода мешид ма варда медодам баҳои духтарора айду боло намемондам барои ки ҳамаш маълум шид рӯзи туй хандиданат ма сад баробар медодам бугу чақа хариданат хандаи тира дида дуруға мегум хирсандам ага не ашк рехта сай чашми ма ба хирсакам задам ишқи тира дига дар корум нест ту дига намешай ҳамухе мемони қилес ма ҳаму малишакам ма ҳаму танкачатам тирама сер када натонистам аймачакам неки пайдо кади шахсера ки серат кана худо куша пешая худо фарзандорут кана санати таваллуд шава кош як фарзанди ту ма ба ёдат занам номша гирифта дод зани ту пешаймонай коро чай сарта да санг зани ту да гӯши шута мераса ки да ҳама дод зани ту бениҳоят мехости кавалерат бой боша ту галавой мезани да кисае килой боша хета тоза наги биля нагу ишқи ма пока ишқи пок да ду кас буд ҳардушон да зери хока чӣ ба хиёнат кардӣ гав зана ки ишқи ма ишқи ту ҳамӣ боша дар ишқи ту миштума ту шута оғӯш бигӣ хушбахт бинума рӯсак ма шави дароз боша оғӯш мегирам хирсак намегум